SolarForce.com. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе назди бозори Корвон 2 сотиқ замин, 8 дар хона, 2 ҳаммом, 2 ҳоҷатхона, 1 кухни, 2 дона канализатсия ҳастак. И бародар мегӯяд хона таъмири замонавӣ беҳад хонаҳои ба зеби фасон рост кардагиянд. Дар назди хона масҷид, мактаб, садик, беморхона ҳастак. И бародар мегӯяд ҳуҷҷатҳошам 100% бутанд. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. Бештар маълумотро и бародари соҳиби хона худаш мерасонад. Нархаш 630 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. Иншоаллоҳ арзон мекунад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали таҷик хариду фурӯш. ҳатман касоне ки нав меҳмон мешаванд дар канали мо подписатсия кунанд ва ҳамун зангулача мебурад, ҳамун зангулачаро гирён кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. ҳатман дар ин видео классро фаромӯш накунед. бародарон ва хоҳарони азиз, касоне ки замини фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ ва ғайраҳо доранд, дар рақамҳои мо дар WhatsApp равон кунад. мо бепул иншоаллоҳ чизошро реклама мекунем. Бепул ба ҳамаи бародарони ғариб, ба ҳамаи мусулмони рӯи дунё рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали мо. Худованд ёру мададгоратон бошад. срочна мошини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Toyota Land Cruiser Prado. соли баромадаш 2006. мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. Документ дорад. Рангаш сафед. тоқа бензин. мотораш 4. коробкааш автомат. касоне ки харидоранд, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. бештар маълумотро и бародар худаш медиҳад. нархаш 175 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. иншоаллоҳ и бародар арзон мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Данғара 7 сотиқ замин, 3 дар хона. ҳуҷҷатош ҳамаш садай. стройкаш будшидагине. И бародар мега срочна пул дар корай. ҳатман касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 60 000 сомонӣ. қимат не ина даруни хонаҳо. ҳама 3 хона ҳай. ҳамаш мақсад болимени ҳай. мақсад касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. иншоаллоҳ и бародарам бо арзон мекунад. и бародарам қатимон ҳамсӯҳбат шид гуфт, касоне ки мақсад конкретна харидор бошанд, ба рақамҳои ман занг зананд. иншоаллоҳ бо мақсад арзон мекунам. хеле арзон мекунам. я 3-4 ҳазор гуфт арзон мекунам, касоне ки харидори аниқ бошанд. бародаро, ҳатман касоне ки аз шаҳри Данғара, ҳатман занг занед. и бародар хонаҳои мақсад хубанд. ремонт ҳоли нав рафтаист. иншоаллоҳ хонаҳои хубай. ҳатман занг занед, арзон мекуна иншоаллоҳ бародар. аз номи канали мо салом расонед. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Хондаи Саната. соли баромадаш 2013. толка бензин. свети мошин сиёҳ мебошад. мотораш 2.4. хай бародарои хитон бинед аз сурат. мотор пачка, ягон камбудӣ надорад. мошини замонавӣ, беҳтарин мошинай. коробкааш автомат. мора ҳамиқа саведодагиай. касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. иншоаллоҳ и бародар поли маълумотро дар бораи ин мошинаш худаш мерасонад. нархаш 168 000 сомонӣ. занг занед, аз номи канали мо салом расонед. иншоаллоҳ бо хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур.
ин хона дар пеши аэропорт ҷойгир мебошад. 2 сотиқ замин, 3 дар хона. об свет доимӣ мебошад. Документам дорад. касоне ки харидорӣ ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. И бародар маълумоти пурраро дар бораи ин хона худаш мерасонад. нархаш 230 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. Иншоалло и бародарам бо скидка мекунад. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе мебошад. Мерседес Бенз Закласс. соли баромадаш 1993. соҳибаш мегӯяд мошинчаи хубай, ягон айб надора, ҳама состояниш созай. бензин плюс газ. светаш серебрис. мотораш 1.8. коробка механик. дигар чизҳояшонро метавонед аз ин соҳиби мошин пурсон шавед. касоне ки харидоранд ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. нархаш 37 000 сомонӣ. аз номи канали мо салом расонед. Иншоалло бо арзон мекунад ин мошина. ҳатман занг занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. 17 сотиқ замин, 8 дар хона. кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона дар ҳавлӣ ҷойгир мебошад. И бародар мегӯяд маблағ дар кораи срочно фурӯхта мешавад. хонаҳои замонавӣ. И бародар мегӯяд беҳад ремонти хуб кардагияи хонаҳо. об свет ҳамавақт мебошад. документам дорад. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 570 000 сомонӣ. ҳатман занг занед. аз номи канали мо салом расонед. мошини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. соли баромадаш 2017. толка бензин. рангаш сафед. мотораш 1.6. коробка механик. соҳиби мошина нав айрасӣ овардагия бародарон растамошка каагине. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 53 000 сомонӣ. ҳатман занг занед. аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар паравоти Гулбута, якум кӯчаи стоматология. то Корвон 400 метр дур мебошад. И бародар мегӯяд хона дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош: техпаспорт, сертификат, лоиҳаи замин. қарори ҳуҷҷат ҳамаш 100 мебошад. 5 сотиқ замин, 3 дар хона. 2 баня, якта дар дарон, якта дар берун мебошад. бо ҳама ин чизҳояш фурӯхта мешавад. касоне ки харидори ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 600 000 сомонӣ. ҳатман занг занед. аз номи канали мо салом расонед. И бародар иншааллоҳ бо арзон мекунад ин хонара. хонаҳо беҳтаринанд. замонавӣ, ремонти замонавианд. ҳатман занг занед. аз номи канали мо салом расонед. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. 3 сотиқ замин. И бародар мегӯяд гирдаш полни забор гирифтагӣ маҳкамай. свет, об дорад. ба фикрам як хонарам сохтагӣ ҳаст. соҳиби хона мегӯяд бо мақсад маслиҳат мекунем. касоне ки харидори ҳатман занг занед ба рақамҳои болои экран буда. нархаш 150 000 сомонӣ. ҳатман занг занед. аз номи канали мо салом расонед. иншоалло и бародарам арзон мекунад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, ноҳияи Мирзо. 2.5 сотиқ замин, 3 дар хона.
кухни аловхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, канализатсиярам доштааст водопровод ҳаст. светаш доимӣ мебошад. Бародар мега хонара нав сохтагием. хонаи замонавӣ абой тайёр мебошад. аз бозори фаровон 700 метр дур мебошад. дар наздикиш масҷид, мактаб, садик, беморхонаи давлат ҳастак. И бародар мега ивазан мешавад. варианти иваз сексия болояш маблағ ҳам мешавад. касоне ки харидоранд ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. бештар маълумотро и бародар соҳиби хона худаш мерасонад. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. нархаш 370 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, ноҳияи Ғайрат. 4 сотиқ замин, 3 дар хона. об, свет доимӣ мебошад. Документ дорад. ремонташ тамом шидагӣ не. срочно фурӯхтан дар кори хонара. касоне ки харидоранд ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. бештар маълумотро шумо метавонед аз бародар бифаҳмед. нархаш 230 000 сомонӣ. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. ина нақшаи хона. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, ноҳияи Ҳаёти Нав. 4 сотиқ замин, 3 дар хона. туалет, ҳаммом ва аловхона дар ҳавлин мебошад. касоне ки харидоранд ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занад. аз талаби маълумота и бародар худаш мерасонад. нархаш 300 000 сомонӣ. бо савдо мешавад. аз номи канали мо салом расонед.